ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷӣ. Дӯстон, дар имҷо навор 12 мошинҳои арзон омода кардагем пешкаш мекунем. Баъдон мошинҳои советскӣ ва мошинҳои дигар намуд ҷамъ. Видеоро то охираш тамошо кунем баъдон ва дар комментария фикртон нависем ки чӣ хел мошинҳо монем. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем баъдон. Агар шумо ногуфта намонад ки мошини фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номеро имо WhatsApp рӯй кунем мошинотон. Дӯстон, як холатона мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем, реклама мекунем. Дӯстон, курси имрӯз 1000 рупӣ баробар аст ба 147 сомон. Дӯстони азиз, лайкотонро дариқ надорем ва обуна шавем. Мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунем. Ма фикр мекунем ки мошинои дар киротона ҳамҷа меёвен. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ бардор Toyota Camry соли барош 2007 дар кузови 2011 кардагиай американскай. Судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат аст. Системи мошини хуб аст, задагӣ пӯшидагӣ надорад. Мултирулай дӯстон, салон тоза кожня, 4 та балони нав, задни камера, монитор, 4 балони нав ва дискои 18 Hilux шудага бардор аз Hilux ай. Системаш хуб аст, мошини бе ягон кам буда, кондитсионер дорад, ҳамаш 100% ай. қарор дорад дар ноҳияи рудаки. нархаш 77000 сомон аст. дӯстон, бо арзон мекунем, уфтага муомилаи хуб дорад ва варианти алиши ҳам дорад. дӯстони азиз, ягон вариант дошта бошед пешниҳод кунен. рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои растиашон ҳастанд, метавонед занг занед ё ки дар WhatsApp шо нависен. Дигар маълумоти пурраша айами ака гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Toyota Corolla соли барош 1996 ай. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 2.5 литр, коробкаш автомат ай. системи мошини хуб аст дӯстон, мошини задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошини 100% дар ҳолати хуби техника, балонош миёна ай. хадавой ҳаст ай дӯстон. дигар маълумоти пурраша айхчон мегирен. мошин дар ноҳияи рудаки қарор дорад дӯстон. нархаш 15000 сомон ай. бо арзон мекунем уфтагай. срочно сум дар кор уфтагай. кадоми агар харидор боша бо муомила мекунем ва варианти алиши ҳам дорад дӯстон. ягон марк бошад ки ваз 2110 боша, алиш мекунем, хай болош маслиҳат мекунем. рақамҳои тоҷикистонро ва рақамҳои россия имо ҳам дорад дӯстон. метавонен дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ дӯстон аст Opel Astra F хатчбек аст, соли барош 1995 ай. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр ай, коробкаш механик ай. системи мошини хуб аст дӯстони азиз, газ бензин 100% кор мекунад, задагӣ пӯшидагӣ надорад. дигар маълумоти пурраша айсоибаш мегирем бародарон. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 25000 сомон ай. бо арзон мекунем. уфтага кадоми харидори аниқ ай, бо савдои хуб дорад. уфтага рақамҳошон дар рӯи экрани шумо, кадомтон харидор бошед, маълумоти пурраро айхчон гирем бародарон. ногуфта намонад кадоми шумо агар мошини фурӯшӣ доред, ки хона, замин, квартира, дар номеро имо WhatsApp рӯй кунен. мо дар видеои оянда реклама мекунем бародарон. лайкотонро дариқ надорам, меҳнатоми барои шумо бародарони азиз. агар кадомтон обуна шавен, мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ баъдон Daewoo Nexus соли барош 1996 ай. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр ай, коробкаш механик ай. системи мошин хуб аст дӯстони азиз, мошин 7 моҳ дига ҳуҷҷат дорад. моторош нав кардагай, мошин дар ҳолати хуби техникаи бародарон. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 11500 сомон ай. бо савдо дорад уфтага, бо муомила мекунем. кадомтон харидор бошед Nexus дӯстон, нархаш арзон ай. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо ай. метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. марҳамат. мо наврона давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ бардарон аст Hyundai Starex ай, соли барош 2001 ай. судишвориш дизел ай дӯстон, объем мотораш 2.4 литр ай, коробка паяҷаш механик аст. системи мошин хуб ай. мошин дар лина кор кардааст, ҳолаташ беҳтарин аст. дар ҳолати хуб техника ай. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад бародарони азиз, хадавой дорад. хай дигар маълумотша мегирен. дар шаҳри душанбе қарор дорад дӯстон, дар пойтахт ай. нархаш 27000 сомон ай. бо кадоми харидор уфтага, бо арзон мекунем, бо савдо дорад. марҳамат дӯстон, кадомтон харидор бошед, маълумоти пурраша бо айсобия мошин гирен. ногуфта намонад ки лайкотонро бародарони азиз дариқ надорем, меҳнатоми барои шумо. раҳмат барои дастгириятон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ.
شش ماشین فروشی مردان است مرسدس بنز سه کلاس سال 1998 سویچ فروش بنزین گاز را کار میکند آبی موتور 2 لیتر کاروکاش مکانیکای ماشین در حالت خوبی تکنیکی برنامه است ماشین صاف پاییزه ماشین لوک دارد دوستان از کانسنی دارد کار میکند 4 تا بالای نو خیلی دیگه معلوماتی پرش هم میگیرند دوستان زدگی پوشیدگی ندارد ماشین در شهر دوشنبه قرار دارد نرخش 48000 سوم بردارین عزیز نرخ اخیران شده گفتگی خیلی با کدام تو خریدار باشه ما دیگه معلومات چه میگیرین ماشین چت چوت کرد دوستان رقمشون در روی اکران شما دیگه معلوماتی پر را گیرین بردون عزیز در کامنت را نویسین پر را که چه دوستان ماشین رو در کار برای شما ماشین خریدنی باشه ما کامنت رو شما دیده با ما خیلی ماشین کوفته بفته با شما پیشنهاد میکنیم بگذاریم دوستان با هفته ماشین فروشی هفته ماشین فروش ما دوستان است اوپل استرا جی سال 1998 سوزش بنزین گاز را کار میکند ابیو موتور جا 6 لیتر коробка передач механика состояние ماشین рабочая گفتگی состояниش کامپیوتر ملچوفا کور داشته دوستان هر کدام تو خریدار باشید دیگه معلومات چه میگیریم بیرونش صدا گفته کدام ملچوفا دارد ماشین در شهر استرافشان قرار دارد نرخش 28000 سوم بردارین عزیز با ارزون میشه گفتگی و واریانت الیشی هم دارد اگه ماشین دارین نگون چی دارین الیشی میتونید واریانت را پیشرو کنید بردارین عزیز خیلی واریانت خوبه ماشین ما فکر کنم اگر از خود داره خیلی با کدام خریدارین айсои бихташ мепурсед марҳамат рақамошон дар рӯи экрани шуд дигар маълумоти пураша айхчон гирен мегзарем дӯстон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорон аст ваз бистаги 15 маладиёҷнаи соли барояш 2000 май суди фурӯш бензин газ дорад кор мекунад объём мотор 5 литр коробка передач механика состояние мошин хуб гуфтаги соҳибиш яду мелачофа кор дорад яду фари пешош ҳамон бочиро шикастагӣ буда алиш мекунем дӯстон дигар маълумоти پراش میگیریم با سایسش سوز بوده ماشین در شهر دوشنبه قرار داد نرخش 8500 سوم بوده با ارزان میشیده یگان کس اگر 06 داشته باشه گفتگی علیش میکنیم خیلی با بولش مصلحت میکنیم برادر 06 داشته باشین برای علیشی نه هسته رقمشون در روی اکران شما معلوماتی بیشتر میتونید ایامی یکا گیرین مرحمت میگذاریم دوستان با نهم ماشین فروشی نهم ماشین فروش ما بدون است ای دایو تیکو سالی باریش از اون سال 97 سویچ بنزین گاز دارد کار میکنه ابیو موتورش 0.4 لیتر دوستان عزیز کم مصرفه коробка передач автомат ҳолати мошин вагон нефтага беҳтарин астаниш свети раднои хича дӯстон 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад 4 та балои нав дорад задагӣ пӯшидагӣ дорад мошин какнанда гуфтагӣ мошин дар шаҳри регар қарор дорад дӯстони азиз турсузода нархаш 21000 сомона бо арзон мекунем гуфтагӣ муомилаи хуб дорад кадом тур харидор бошед мошинчаи соза рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурашаша бардорон айсоибаш гиред марҳамат мегзарем ба даҳум мошини фурӯши навбатӣ даҳум мошини фурӯши бардорон аст ваз 2106 советский молодёжняй солша нагуфтиянд дӯстон солаш номаълумай хай кадомтон харида боша мепурсен судишвориш бензини холие буда объём мотор 6 литр коробкаш механикай ҳолати мошин беҳтарин мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бе задагӣ бе ягон пӯшидагӣ хабо дигар маълумот чам мегирен қарор дорад дар шаҳри исфара дӯстон нархаш 15000 сомона бо кадоми харидора гуфтага бо арзон мекунем савдо мекунем гуфтага бардини азиз мошинча чотка як тонировка мекунед диска дошта светиш свети зурай рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумот чам метавонед хитон гиред мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ 11 мошини фурӯшӣ дӯстон аст ваз 2107 молодёжня диска пискадага 100% соли барояш 2007 дӯстон судишвориш бензин газ дорад кор мекунад гази евро 4 задагӣ объём мотор 6 литр коробкаш механика дӯстон состояние мошин хубаи мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад состояние вагони беҳтарин бардини азиз мошин 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад газаш евро 4 бензин фора бензин газ фора газ фарои ксени задагӣ транзай ду дари пеш электропакета бардори азиз 4 та балонш навай состоянияш хубай гуфтага соҳибаш мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад нархаш 25000 сомона бардори азиз бо кадоми харидори аниқа гуфтага бо савдо мекунем муомилаи хуб дорад рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумот ча метавонед гиред марҳамат мегзарем дӯстон ба 12 мошини фурӯшӣ 12 мошини фурӯшӣ дӯстон аст опел астра fi хачбека соли барояш 1990 неки мошини ранги 97 судишвориш бензини холия дӯстон свети шоколадия свети зурай объём мотор 6 литр коробкаш механика состоянияш хубай мошин бе ягон камбудия гуфтага маълумотча кам рӯй кардагам бар хотире ки россия рафтан буда барои ҳаму мефурӯшам гуфтага
мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 23000 сомон аст. дӯстон нархи ахирша гуфтагаи соҳибаш хайбо кадом кун хайдорен дигар маълумоти пурраша мегиред. мошин ягон компания надорад гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумо бардори азиз, агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша гиред. мошин арзоне, хачбек арзанда. марҳамат, рақамошон дар рӯи экрани шумо. ин буд 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.